Дуруду саломи бепоён ба кулли мардуми водии Зарафшон, ба мухлисони бузкашӣ ва ҳамаи тамошобинон. Имрӯз 20 январи соли 2024 аст. Мо қарор дорем дар деҳаи Киштудак. Киштудак яке аз деҳаҳои қадимтарин аст дар водии Зарафшон, иборат аз ду киштудак: киштудаки боло ва киштудаки поён. Аҷдодон, гузаштагони ин деҳа бениҳоят як мардуми аспсавору чобуксавору паҳлавон гузаштагӣ ҳастанд, ки номашон ба кулли водӣ ва Ҷумҳурии Тоҷикистону Ӯзбекистон паҳну парешон гаштагӣ аст. Аз сабабе ки имрӯза саҳмгузори асосии барномаи мо ду бародарон, ду паҳлавони водии Зарафшон, Рустам паҳлавон ва Суннат паҳлавон ҳастанд, мехоҳам дар бораи аҷдодону гузаштагони ҳамин бародарон камакакам бошад маълумот дода бошам. Рустам паҳлавон 11 декабри соли 1986 ба дунё омадагӣ ҳастанд. Суннат паҳлавон бошанд 29 январи соли 1992 чашм ба олами ҳастӣ кушодагӣ ҳастанд. Падар ва бобоҳои инҳо шахсоне ки номбар мекунем ҳастанд. Аз даруни инҳо Мустафоқул паҳлавон шахси номдори авлоди ҳаминҳо ба ҳисоб рафтаву шояд имрӯзҳо мӯйсафедон ва паҳлавонҳои синну солашон калонтар хубтару беҳтар шиносанд. Аз гузаштагони инҳо наметавонем ёдовар нашавем. Барот паҳлавон, Бек паҳлавон, бобои Ғафур, Мустафоқул, Муҳаммадқул, Умматқул паҳлавон, Қаробобо паҳлавон, Шербобо, Ҳусен паҳлавон, Холиқбердӣ паҳлавон, Али паҳлавон, Раҳимхон паҳлавон, Ҳамзахон паҳлавон, Бурҳон паҳлавон, Аслам паҳлавон, бобои Тӯйчӣ, бобои Нусратшоҳ, бобои Ҳақдод ва давлатпаҳлавони деҳаи Урметан низ решапайванди ана ҳамин авлод мебошанд. Ва дар радифи инҳо мехоҳам аз паҳлавонҳои деҳаи Киштудак ёдовар шавам. Сариқ паҳлавон, Султон паҳлавон, бобои Маҳмуд паҳлавон, Ата паҳлавон, Шоҳи Мардон паҳлавон, бобо Султон паҳлавон, Етмиш паҳлавон бо аспи саман машҳур буданд, бобои Шоҳи Мардон, бобои Шодимурод, Мустафоқул паҳлавон, Аҳрор паҳлавон, Абдулло паҳлавон, Ҳамзахон паҳлавон, Абдуҷалил паҳлавон, Бурҳон паҳлавон, Мардон паҳлавон, Файзӣ паҳлавон, Назар паҳлавон аспи ҷиранг доштанд, Қудрат паҳлавон, Соҳиб паҳлавон, Рустам ва Суннат паҳлавонҳо саҳмгузори барномаи имрӯзаи мо, Ғолибшоҳ паҳлавон бародари азиз, Нормуҳаммад паҳлавон, Ҳабибулло паҳлавон фарзанди Файзӣ паҳлавон, Шӯҳрат паҳлавон, бобои Тош, Саидшоҳ, Аслам паҳлавон, Обид, Шербек ва як паҳлавони дигар бо номи Паҳлавон машҳур ҳастанд. Шоҳаншоҳ паҳлавон аспашон бо номи Браво машҳур аст. Ва шояд як бародари азизро ҳама мешиносед, Антон паҳлавон ҳастанд. Аспҳое ки аз дасти Суннат паҳлавон, Рустам паҳлавон ва аҷдодонашон гузаштагӣ аст, мехоҳам ки номбар карда бошам. Чумчуқпай, як аспи ин авлод бо номи Чумчуқпай машҳур буд. Якеи дигар бо номи Ҷиранг. Ҷирангро ном мебаранд, ки як худаш дар давраҳое ки чортоғ метохтанд, 4-5 аспро кашола мекард. Асп бо номи Тӯрруқ, якеи дигар Тӯрруқча, асп бо номи Бучча, аспи акои соҳиб, асп бо номи Алопоча, асп бо номи Кобра, аспи Рустам паҳлавон буд, асп бо номи Дизел, ҷиранги Аслам паҳлавон, як аспи дигар Алопоча, асп бо номи Спартак. Ҳозира аспе ки дар зери пои Суннат паҳлавон аст, аспи фарзандашон бобои Маҳмадқул бо номи Манчестер. Биёед дигар ҳамватанони Киштудаки мо дилашон намонад, аспҳои номие ки дар деҳаи Киштудак дар давраҳои пеш ва ҳозира ҳунарнамоӣ кардагӣ ҳастанд номбар мекунем. Тӯруқ, Кобра, Спартак, Дулур, Тӯруқи сиёҳ, Алопоча чемпион бобои Султон, Тилло Саман аз они акои Алӣ, Оқёл, Тӯруқи бобои Акоҷон, Самани бобои Шодимурод, аспи кабуд, Оқ от, аспи кабуди бобои Ҳусен Бой, Ҷиранги Охмурод паҳлавон, Тӯруқи Мардон паҳлавон, асп бо номи Реклама аз они акои Зиёдулло, асп бо номи Гуркани Даврон паҳлавон, асп бо номи Дулан аз они Ҳоҷи Шомад, Чайкаи акои Алишоҳ, асп бо номи Кабуд аз они Ҳоҷи Ибодулло, асп бо номи Ҷиранг аз они акои Салим, асп бо номи Тайота аз они бародари азиз Ҳалимҷон, асп бо номи Яккатир аз они Нормуҳаммад, асп бо номи Тӯфон аз они Ғолибҷон бародари азиз, асп бо номи Булур аз они акои Қаҳрамон, Тӯруқи Аслам паҳлавон, Тӯруқи Аслиддин муаллим, Ҷиранг аз они Саидқул муаллим, асп бо номи Кабуд аз они акои Ҷӯрамурод, асп бо номи Қарокӯз аз они Обид. Аспҳое ки дар тӯли ҳаёташон Рустам паҳлавон савора шудагӣ ҳастанд: аспи Абураис аз деҳаи Кошона бо номи Тӯруқ, асп бо номи Тӯруқи Миндона аз они акои Шерхан, аспи бобои Мурод аз деҳаи Урметан, асп аз деҳаи Панҷрӯд, аспи амаки Абдуманнон бо номи Ситораи Панҷрӯд, асп аз деҳаи Рӯзиёбнок, аспи акои Кӯчмурод ва як аспи дигар аз деҳаи Киштӯдак, аспи акои Қаҳрамон бо номи Париж. Аспҳое ки Суннат паҳлавон савора шудагӣ ҳастанд: асп бо номи Квадрат аз они Ҳоҷи Нарзиқул, асп бо номи Рубин аз деҳаи Дашти Қозӣ, аспи Усмонқул паҳлавон, асп бо номи Ҷиранг, аспи Калхозчиён аз они Мардон, асп аз Боғча, аспи Муҳаммадсолеҳ бо номи Алопоча, асп аз деҳаи Киштӯдак бо номи Парвоз, аспи акои Эгам, асп аз деҳаи Ғазза бо номи Тайсонча, асп бо номи Саманча аз они бобои Лутфулло, асп аз деҳаи Миндона, аспи акои Ниёз, асп бо номи Кабуд, аспи Мавлони Қумоқӣ бо номи Тӯруқ, асп аз деҳаи Қумоқ, аспи акои Воҳид бо номи Алопоча, асп бо номи Бойка аз они Ҳоҷи Даврон аз Қизилҷар. Саломат бошед. Али паҳлавон, фарзанди бобои шоҳи Мардон. Дар ҳамин бозии бузкашӣ ман аз акои Алӣ аз деҳаи Киштӯдак бахшиш мепурсам, зеро ҳамон наворе ки ҳамон шахс бузро оварданд натавонистем ба навор гирифтан бо сабабҳои гуногун. Бахшишу узри моро қабул фармоед. Давлат паҳлавон, асп бо номи Медалён. Давлат ака, дар бораи аспатон маълумот пешниҳод кунед, хоҳиш мекардем. Маълумот мо аслан ҳамин асп нав овардагӣ мо. Аз куҷо? Аз Муъминобод. Муъминобод. Муъминобод боварем. Асп акун нав 7 сол нав ҳаракат карда, ҳамин асп ёд додасем тартиботи рафтану тохтану. Ба ин асп чиё бировардед? Асп соли гузашта як гов дар улоқи Навобод гирифтем. Улоқи ёрӣ ба як марра кардем, як дӯст чанд сад сум пул буд. Улоқи Чорбоғ ба фарстем, Чорбоғ буд, номи Чорбоғ буд, ҳам боло ба. Онҷо ба марра кардем. Ин солеш ман ҳамин бузкиши Дашмалла ба якта марра кардем. Бузкиши Калхочон ба якта марра кардем, бо як паки дубор гирифта дуровардем. Ҳамин аспити. Аспатон чӣ хусусиятҳои нек дорад? Хусусияти нек ҳамин ҷиҳатеш ҳаст. Ҳамин асп вообще ҳамин хонуба буданаш ин худаш як давлат. Давлат. Ҳамин вақти картабозӣ ҳам дастум туз биё чӣ хеле лаб баханда медод. Дар хону дурояд, ҳамин агар асп бошад, ин уже туз шумо. Рост, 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 рост. Ҳамин. Дар ҳақиқат рост. Ин аспдорӣ, аспонӣ ин суннати пайғамбар. Саломат бошед. Насиб кунад. Раҳмат. Насиб кунад, насиб кунад. Муваффақият. Раҳмат акӯ. Саломат бошед. Ман рости гап агар рӯгӯӣ тасаввур накунед, ман мухлиси тохтанҳои шумо. Ифтихор мекунем ки аз ҳар як гӯшаи канори водиямон якта якта шумо барин ба ғайрат, якта якта шумо барин паҳлавон ҳастанд. Мо орзу мекунем ки шумо шогирд бироретон бо фарзандои мо, ба фарзандои шумо ифтихор кунанд. Зинда бошед. Муваффақият. Аспи Рустам. Рустам Паҳлавон ва Суннат Паҳлавон аст. Асп бениҳоят як аспи бопову чақон, аспи набераҳои бобои Мустафоқул Паҳлавон, номбардори деҳаи Киштӯдак ва водии Зарафшон. Мухлисӣ кунед, тамошо кунед. Зи шоир дафтару девон бимонад, зи ишқи бевафо армон бимонад. Чунон хушном бизӣ, эй марди имрӯз, ки фардо тифли нав ҳайрон бимонад. Ҳар ки кобад чоҳ андар роҳи мо, чоҳи мо дар роҳи ӯ ҳамвор бод. Ҳар ки монад хор андар роҳи мо, хори мо дар роҳи ӯ гулзор бод. Муқими Маннониён, тарбия дар ибтидо сахтӣ диҳад, мерасад рӯзе ки хушбахтӣ диҳад. Тарбия ояндаро зебо кунад, одамиро тарбия боло кунад. Ман аз сӯзи дарунам дар гирифтам, аз ин хокистарам озар гирифтам. Аз ин хоки сияҳ ки зиндагонист, дилам зардоб карда зар гирифтам. Муқими Маннониён. Инам яке аз аспҳои бобои Мустафоқула набераҳошон, аспи Ғолибҷон ва Ғиёс аз деҳаи Киштӯдак бо номи Тӯфон. Рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед, ба ду савол ягон вақт ҷавоб нахоҳад дод. Яке ин ки дар куҷо бузкашӣ мешавад, дуюм ин ки бузкашии гузашта кай рӯи навор мебиёяд. Танҳо ба он хотире хизмат мекунад, ки барои рекламаҳои аспҳои шумо, барои паҳлавонони шуморо реклама кардан ва барои пешрафти канал дар ҳамин рақам картаи Душанбе Сити пайваст аст. Зиндагӣ дарди туро донад надонад, ғам махӯр. Душманат бо ту қадам монад намонад, ғам махӯр. Ҳарфи пинҳони дилатро бар касу нокас магӯ. Дӯст ҳамрозат шудан тонад натонад, ғам махӯр. Гирумони донаи шатранҷ дар як қолаб аст. Гар рақиб андешае ронад наронад, ғам махӯр. Эй хушон марде ки худ даҳмардаи моли худ аст, подабон гови туро бонад набонад, ғам махӯр. Нагардад бар ҳадаф шахси дилозор, зи одоб дур шавад ҳар марди бекор. Агар бекор бигардӣ пеши мардум, чӯ гардад мардуми деҳ аз ту безор. Зи дасти ҳар касе модар шавад хор, худоё кун варо бар пора нонзор. Агар кардӣ сафар аз роҳи дуре, ду чашми модарат бар роҳи ту чор. Бигашт одам парешон аз пайи кор, зи баҳри моли дунё гашта афгор. Чӯ қадри одамӣ зери замин шуд, зи дасти ин замону шахси молдор. Агар бошӣ ту як марди ҷафокор, ҷафо бинад зи дастат шахси бемор. Бидон назди худо қадре надорӣ, ба он дунё шавӣ ту луқмаи мор. Муқими Маннониён. Гар ба давлат бирасӣ маст нагардӣ мардӣ, гар ба зиллат бирасӣ паст нагардӣ мардӣ. Аҳли олам ҳама бозичаи дасти ҳавасанд, Гар ту бозичаи ин даст нагардӣ, марди муқими Маннониён. Ана ин низ яке аз аспҳои номбардори водии Зарафшон бо номи Медалён аст. Аспи Давлат Паҳлавон аз деҳаи Урметан. Инам набери бобои Мустафохӯр. Тамошо кунед, мухлисӣ кунед. Хелоҳо вақт боз аст, ки Давлат Паҳлавон савораш ҳастанд. Бо ҳамин солимҳои мухталифро дар бозиҳои бузкашии мухталиф бароварда истодаанд. Асп бо номи Медалён аспи ҳафтсола буданд. Аспро аз Муъминобод овардагӣ ҳастанд. Аспро дар ҷойҳои худамон фақат худи Давлат Паҳлавон савора ҳастанду бас. Асп аз хислатҳои задан ва газидан фориғ аст. Давлат Паҳлавон бо ҳамин асп 7-8 гов, зиёда аз 20 сар моли майда, маблағҳои пулӣ ва инчунин асп низ марра кардагӣ ҳастанд. Худи Давлат Паҳлавон бошанд, дар бузкашиҳои Дар, Утоғар ва тамоми деҳаҳои ноҳияи Айниву Панҷакент иштироки фаъолона доранд. Аспи Давлат Паҳлавон аст. Муваффақият мехоҳем. Бозам мегӯм, номаш Медалён. Аспе ки номбардори водии Зарафшон, бениҳоят дар бозиҳо бозии фаъолона дорад. Зинда бошед. عاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على أشرف النبيين. اما بعد، السلام علیکم مهمانان عزیز، پهلوانان عالی قدر، من این برادران و دوستان پهلوان، سنت پهلوان، امروز خدا من رضای نیک رسانده است. خدا به شکر. الهی همیشه دولت ما تین شود. الهی آمین. خدایا خداوند ما پاک و پروردگار عالم حاضر ناظر، تا آمدتان سلامت رویتان، سفرتان پرظفر بی خطر شود. کل استاد و پهلوانای و روح پاکشان مددگار شود. عزیز اولیاها تربیه کنند. تا آمدتان سلامت رویتان. الله. السلام علیکم مهمانای محترم. من امروز برادر ما سنت خول امروز یک بازی تشکیل کردیم. همتون دهه کشیدگی ما با خوش آمدیتان نوری دیده تاج بر. امروز همین اولاغ که کرده ایستاده‌ایم دست شما به نغز و گنده شدگی. الهی که سلامتتون سلامت رویتون، بازی حلال کنیتون. من بازی کشاده گفته اعلام میکنیم. من اینجا اکوی مدلی آمدگی دیگر پهلوانا اکوی برهان همیشه آمدگی یک فاطمه تون خدا خواهد بازی سر میکنیم. Он гапе ки ман мезанам, бародаро, шогирдо, палвонҳо, ин анъанаи халқи ӯзбеку, тоҷику, қазоқу, қирғиз. Мо вақташ ба чӣ хел метохтем, ҳозир ин солим қати ягон кас бой намешавад. Илтимос, бозия вайрон накарда думоғчоғи қати бед. Шумо агар холим монед, мо назарба мегирем. Солим он чизе ки ёфт намешудагӣ не, не ки одам ёфт намешавад. Ҳамин шогирдо ба насиҳати ман ҳамин ки барои солим шуда як каса дилаша мононда, як рафиқаша хафа накунонед. Моҳо манам бешудем, ягон 30 сол зиёд улоқ тохтем, вала худи ма мана инҷа шогирдо истодем, як кас ба як хамчин, як лайлиба метохтем. Ҳамон вақтам ҳамин хел одамо буд. Ҳозир худо ба шукр сери пулӣ барои солим шуда вай як шаъни палвон барои солим ҷанҷол накардан, тӯғри тохтан, хандида омада банди дилаша гӯяд, мо вазифадор шумоя таъмин кардам. Омади коратона диҳад, барори коратона диҳад, саҳат омадагитон саҳат саломат ба ватани ба хонаи худ баргардад. Бародарони азиз, рафиқони меҳрубон, ман як чиз гуфтанӣ ҳастам, гапи бисёр намекунам. Ҳамин деҳаи Киштодак деҳаест ки макони паҳлавонони бузург. Дар ин деҳ ҳама паҳлавонони бузург, устодони мо, Дар ин деҳа Охмурод паҳлавон, Аҳрор паҳлавон, Мардон паҳлавон, Бобои Шоҳи Мардон паҳлавон, Абҷал паҳлавон, Қудрат паҳлавон, Амаки Абдулло паҳлавон, ҳама паҳлавонони ҳалолкози водии Гуфта намонад, бузурги калом як чемпиони водии Зарафшон ки дигар модараш намезояд, ин модари даҳр оқилон кам зояд, ҳар лаҳза шумори нокасон афзояд, аз ҷумлаи Мустафо Қул наояд ба Зарафшон, аз ҷумлаи Маҳмуд ҳазорон ояд. Дар водии зархези Зарафшон якумин баъде ки ман медонам паҳлавони номри яки водии Зарафшон Мустафо Қул паҳлавон, дуюм паҳлавони ин водии зархез Қодир паҳлавон, сеюм ин водии зархези Зарафшон ба ҷои сеюм ба Эшон паҳлавон. Аку чорумаш кӣ мешавад, чӣ мешавад худо медонад. Агар донед гӯетон. Барои ҳаминам як умр бароятон таманно мехоҳем. Як чиз ки ҳамин ту оварда мепартоӣ пеши ман 50 қисм дума присел кардем мебарӣ, чӣ маъно дорад пеши ман мебарӣ ту? Ё ман тарсида ҳамин суоле бидам? Ман гуфти бояд ки солимро мегирӣ, омада пеши ман доду вой гуфта чӣ намекунӣ? Ҳамон қарору қоида буд, итоат кун ҳама. Касе агар дили солим кардан кунад, ҳамон оварда пара пеши ман се ка чор ка мебиё, солимро наметиҳам. Пеши ман як худат биё. Биё, ман мебинам. Ман гуфтам ку на асп дорам, на чиз дорам, ки ҳалол биёрад, ман мухлиси ҳамон одам. Вай ки Рустам ту мебарӣ таки, ҳамон ки мераса ҷода? Худат медонӣ, ҳамон аспата зада рафтан мегирӣ. Аспата зада рафтан мегирӣ ки тани аспату ягон кас чӣ накунад. Вай бардор, кани аспи ту, эй бача, аспи ту кун. Солими якуму гӯш кунетон. Аз номи бобои Мустафо Қул якта гол болош ба 500 сомонӣ. Ҳай гӯед худи поён бурду бардор Рустам, ягон хел даст ба наметӣ, даст ба бардорудам омада инҷа мегӯӣ. Якта гол 500 сомонӣ аз номи бобои Мустафо Қул. Умедҷон, камаки ин хел акибтар истед, поёну ваҳши мо намедидем. Ҳа. Инҷа бето Умед, инҷа. 50,000 пули ӯзбек, пули шоҳаншоҳ. Болои ҳамин солим ва аз номи шоҳаншоҳ сари Али набераи бобои шоҳи мардон 50,000 ӯзбек қӯш карда шуд. Солими дар майдон буда якта гол 500 сомонӣ аз номи бобои Мустафо Қул, болош 50,000 ӯзбекӣ аз номи шоҳаншоҳ набераи бобои шоҳи мардон. Дар майдони ҳунар Ҷаҳонгир паҳлавон аз деҳаи Фаро ва Зариф паҳлавон аз шаҳри бостонии Панҷакент ҳозир шуданд. Паҳлавонҳои навбатие ки дар майдони ҳунар ҳозир шуданд, номбардори водии Зарафшон, фарзанди Бурҳон паҳлавон аз деҳаи Яккахона, Афросиёб паҳлавон ва бародарашон Жандаразм. Хуш омадетон паҳлавонон, муваффақиятҳо хоҳон ҳастем. Якта гол 500 сомонӣ аз номи бобои Мустафо Қул, болош ба 50,000 ӯзбекӣ аз номи шоҳаншоҳ набераи бобои шоҳи мардон. Паҳлавон якка карда, ҷудо карда, танҳо сари даст даруни коҳ оварда мепартои солимато мегирӣ. Дута қӯши ки омад солим аз дам монда мешавад. Ин бозиҳои ноҳияи Панҷакент бояд ҳамааш дар асоси дастурамали Федератсияи бузкашӣ ва пойгаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон омода шуда ба кор дароварда шавад. Барои ҳамон шуда ин гапу корҳои эро-эро мухлисон ин қадар ба кор намеравад, танҳо аз рӯи дастурамал. Якта гол 500 сомонӣ аз номи бобои Мустафо Қул, 50,000 ӯзбекпулӣ аз номи шоҳаншоҳ набераи бобои шоҳи мардон. Ҳамаамон якдигарро ҳурмату эҳтиром карда, танҳо омада маъракаи ташкилкунандагони ҳамин деҳаи киштодига хушрӯ димоқи чоқите гузаронда, ҳар як кас ба хонадони худаш бо хурсандӣ баргардад. Муҳаммад Саид дар майдони ҳунар ворид мегарданд аз деҳаи Майкатта. Космос. Космос ми чемпион ми? Ҷаҳонгир чемпионро сурат гирифт. Мана болои ҳамин якта гол 500 сомонӣ 50 ҳазори ӯзбекиба аз номи бобои Ҳасан, соҳиби асби чемпион, истиқоматкунандаи деҳаи Колхозчон, ҷамоати Лоиқ Шералӣ 2000 рубли русӣ қош карда шуд. Якта гол 500 сомонӣ 2000 рубли русӣ 50 ҳазори ӯзбекӣ. Borta ayaqqa jon beribdi. Haydagina borta ayaqqa, moshina borta ayaqqa. Sanjar, Sanjar bo'ldi ya. Ба фикрам буз дар дасти Афросиёб буд, ба замин афтод. Шаҳром ҷидди? Якта гол 500 сомонӣ 2000 рубли русӣ 50 ҳазори ӯзбекӣ. Якта гол 500 сомонӣ аз номи бобои Мустафо Қул 2000 рубли русӣ аз номи бобои Ҳасан, соҳиби асби чемпион аз деҳаи Колхозчон 50 ҳазори ӯзбекӣ аз номи Шоҳаншоҳ, набираи бобои Шоҳи Мардон. Агар хато накунам, Мавлон паҳлавони Фаробӣ бо аспи Ахиллеси қумоқ вориди майдон мегарданд. Паҳлавон пеши раи аспа нагарон. Якта гол 500 сомонӣ 2000 рубли русӣ 50 ҳазори ӯзбекӣ. Мана раҳмат бародаро, ана михел пиёда тамома ҳамин маъруба наистад ва ки дидето ана михел хушрӯ ягон кас наистад, мо пеши раҳ мебинем, бурун боло ҷа тамошо кунам. Раҳмат. Набираи бобои Шоҳи Мардон. Ҷои маркази така кашкашрӯзга ёфтан қийинтар. Масалан, ходаша girebilir mi, yo'q edi. Odamning o'rangimi er nigah qiladi. Erangi o'rin Болои ҳамин солим ба аз номи ҳоҷи Абдуазиз аз деҳаи Зиддӣ 100 сомонӣ кош карда шуд. Паҳлавон якка кара, ҷудо кара. Нашуд, нашуд, нашуд. 10 метр бобои Фахр, 10 метр. 10 метр. Асари навҳагу, асари навҳагу як бори дига 10 метр пештар. Якта гов, 600 сомонӣ, 2000 рубли русӣ, 50 000 ӯзбекӣ. Паҳлавон якта кара, ҷудо кара, таруни каҳ мепартои солимата мегирӣ. Ой, Фахр барош бо. Пеши марраи кушоитон, бачаҳо, пеши марраи кушоитон, асп хушрӯ даромада вай ба биёд марраба. Якта гов, 600 сомонӣ, 2000 рубли русӣ, 50 000 ӯзбекӣ. Буз дар дасти Ҷаҳон Паҳлавон. Шуд, ман кабудпӯш ки аспи кабуд, аспи кабуд, аспи кабуд, аспи кабуд. Ака берун, натоб, асп айгу, натоб, натоб, гуре, мабинам, асп айгу як тараф, бой Фахр, гуре асп айгу, вай ҳаром, ҳаром, вай нигоҳ, нигоҳ кун, шуд. Натоб, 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 натоб. Боз якта гол, 600 сомонӣ, 2000 рубли русӣ, 50 000 ӯзбекӣ. Якта гол, 500 сомонӣ аз номи бобои Мустафоқул, 2000 рубли русӣ аз номи бобои Ҳасани Ёригӣ соҳиби аспи чемпион, 100 сомонӣ аз номи ҳоҷи Абдулазиз аз Зиддӣ, 50 000 ӯзбекӣ аз номи Шоҳаншоҳ наберии бобои Шоҳи Мардон. Дар майдони ҳунар набераи бобои Мустафоқул аз деҳаи Урметан Давлат Паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Дар майдон Давлат Паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Ҳало, ман ана михел ҳалол гирифта биё, ман чел наметам Давлат. Ман ҳалол ҷора, сари даст, ягон хел механатияш нест, ман чел солим та ҳаром мегӯм. Давлат! Муаррифӣ кун, Давлат. Инҷа биё аста муаррифӣ кун. Ман ҷора тарафдори ана михел паҳлавоне ки ҳалол биёрад, беғурбат биёрад. Ман ди як худам чел ҳалол. Асп аспи ки? Асп аспи бобои Собир падарам бо номи Медальон. Якта гол, 600 сомонӣ, 2000 рубли русӣ, 50 000 ӯзбека. Давлат Паҳлавон аз деҳаи Урметан бо аспи падараш бобои Собир қати паров. Асп бо номи Медальон. Медальон. Ман ана михел ҳалол пардо. Да ғурбат чӣ? Да ҳой чӣ? Ман дидӣ чӣ шуд? Солинги бобома гирифтам. Ман солими бобоша гирифт Давлат Паҳлавон. Давлат, анҷом бошун. Пеш кун якта гап. Ҳамин тохтана мардуми Зарафшон ба нишон додем ҳамин рӯз. Ҳаётат ба, ҳаётат ба. Агар як бори дига сари пилла омада даст мебардори, илоҳи ман ҳаракат мекунам. Аллоҳу акбар. Тамом. Ана ҳамин хел. Тамом. Вай, такир бор Рустам. Солими рафта истода аз номи ҳоҷи Шомад 500 сомонӣ. Давлат ака, муваффақият. Чӣ гуна буд, чӣ хел буд вазъият? Така вазнин буд, сабук буд? Аз ки кӯмак кард, ки дар баратон буд? Мақсад чӣ ҳолат? 70 плюс. Хеле дидам, накард, як соат бозор кор рафта зимин ба. Хай, солим солим ки бобом ки буд. Бобом гуфта хай ки баро хай. Саломат бошед. Худо қувват дод хуб. Муваффақият. Вазнин буд така дар ҳақиқат. Така ҳафта. Ман ногуфта намонам ки дуои монам дастиёт мекард. Конечно. Бе ин балечко, бе ин мардум, бе ин мухлисо, бе ин ёр бародаро, ин солинги, ин гов, ин асп, ин харо ҳеч. Саломат. Ҳамаш бо ҳам балечко. Зинда бошед, муваффақият брат. Мо бо интизор. Солими дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Шоҳмад 500 сомонӣ. Ҷаҳонака ғайрат кунед охе. Муваффақият. Солими дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Шоҳмад 500 сомонӣ. Паҳлавоно, паҳлавоно, беҳой ҳой. Беодобӣ накунед паҳлавоно, танҳо такка ба беодобӣ карда такка аз замин барошта мани марда бибаред. Зӯриятонро такка нишон диҳед паҳлавоно. Якдигарро ҳурмату эҳтиром кунед. Солими дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Шоҳмад 500 сомонӣ. Паҳлавон якка кара ҷудо кара парто. Се кас, чор кас даст набардоред. Танҳо якка кара ҷудо кара даруни кобу мепартоед. Аз номи Ҳоҷи Шоҳмад 500 сомонӣ. Ҷони паҳлавон ҳайгӯед 10 метр ра ҷони. Паҳлавон якка кара ҷудо кара сари даст оварда мепартоед. Думи марраба, марраба, марраба. Пиёдаҳо эҳтиёт кунед худатона. Пиёдаҳо эҳтиёт кунед. Парто, парто, парто. Иззат диё, иззат. Иззат диё. Се солим шуд. 500 сомонӣ Ҳоҷи Шоҳмада Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёрипуров. Асп бо номи Сибиряк аз деҳаи Қизилҷар аспи Ҳоҷи Холмаҳмад. Ғолиб назди суннат дида инҷа. Рустам ҳайгӯ такка истода. Такки бор кардӣ? Солими рафта истода аз номи Ҳоҷи Раҳим аз деҳаи Дашти Малла 400 сомонӣ. Беспредел. Муваффақият, муҳаррам муборак шавад. Аспи кӣ буд? Сибиряк. Чӣ хел буд така вазни сабук, чӣ гап? Худатон бароштед ё канда гирифтед? Бароштед. Ҳазор раҳмат ки ҳастед, муваффақият брат. Саломат бошед, муваффақият. Зинда бошед, зинда бошед. Саломат бошед, саломат. Майдон буда аз номи Ҳоҷи Раҳим аз деҳаи Дашти Малла 400 сомонӣ. Болои соҳиби Ҳоҷи Раҳимда аз номи соҳиби аспи Нико акои Мутаилло 300 сомонӣ тош карда шуд. Ҷамъ 700 сомонӣ. Шириншоҳ ҳаракат кун. Солими дар майдон буда 400 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Раҳим, 300 сомонӣ аз номи соҳиби аспи Нико акои Мутаилло. Ҷамъ 700 сомонӣ. Ин дафъа, ин дафъа худо хоҳад, ин дафъа. Муваффақият. Аз номи Каримҷон додари Ҳоҷи Раҳим 200 сом қош карда шуд. Солими дар майдон буда 900 сомонӣ, Мавлон Паҳлавон аз деҳаи Фароб 900 сомонӣ оварда фароб. Солими Ҳоҷи Раҳим ва бародаронашон. Аз аспи ки? Аз аспи Афзалшоҳ Дӯстов аз деҳаи Қумоқ, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Ана қандата хӯр Мавлон. Мавлон Паҳлавон аз деҳаи Фароб бо аспи бародари азиз Афзалшоҳ Дӯстов аз деҳаи Қумоқ бо номи Ахиллес ҳунарнамоӣ мекунад. Марра муборак! Асп бо номи Архилес солими рафта истода аз номи Қобил Паҳлавон аз деҳаи Дашти Қозӣ якта буз болош ба 200 сомонӣ. Мана бародарои акои Қобилам ки нигоҳ куҷо кард? Инҷа биёред эсар бе монед эсар бе худатон бе инҷа. Инҷа раҳмат раҳмат. Аспи акои Афзалшоҳ чӣ хел буда ко така вазнин буд. Хай шумо бо вазнинам тааллуқ надораду. Чӣ хел вазъият чӣ хел буд? Хай зинда бошед. Аз канда гирифтед ё аз замин каридед? Канда гирифтед ё аз замин гирифтед? Аз замин. Марра муборак шавад, муваффақият мехоҳам бетон. Ҳазор раҳмат ако. Ифтихор мекунем бо шумо. Аспам аспи беҳтарин. Иншолло. Иншолло, иншолло. Шумо худаш зинда бошед, зинда бошед. Вай, аспи беҳтарин, паҳлавони беҳтарин, соҳиби аспам беҳтарин. Зинда бошед, муваффақиятҳои бепоён. Ахиллес аспи акои Афзалшоҳ Дӯстов, деҳаи Қумоқ. Кити аммо Ахиллес як хел диёшона? А? Вард. Саломат бошед, муваффақият. Муваффақият, муваффақият. Космос, аспи бобои Ҳасан. Абдураззоқ ғайрат кунед. Кани шумо коротон ҳазми? Ҳоҷи Раҳмон марҳамат кунед. Ҳоҷи Раҳмон Қул Каримов, раиси федератсияи бузкашии шаҳри монда. Якта буз 300 сомонӣ аз номи Қобил Паҳлавон аз деҳаи Дашти Қозӣ. Дом буда аз номи Қобил Паҳлавон аз деҳаи Дашти Қозӣ якта буз болош ба 300 сомонӣ. Раҳмат Али, ана мехоҳем шогирдои бо камтар ки диги ки мо бинем аспи ки бачаҳо ақибтар истед, ақибтар. Якта буз 300 сомонӣ аз номи Қобил Паҳлавон аз деҳаи Дашти Қозӣ. Мана инҷа суннатбо 50 сомонӣ болои солими акои Қобил ба қош кардан. Якта буз 350 сомонӣ. Мана бо 50 дигар акои Қобил қош кардан. Якта буз 400 сомонӣ аз номи акои Қобил аз деҳаи Дашти Қозӣ. Ана пирикор Қодирбердӣ паҳлавон аз деҳаи Навобод. Як дуо тедам ҳамин паҳлавонова. Пирикор. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат ама. Умри дароз бинед, дуо дода истедам хеле. Асп ки? Фарроз паҳлавон. Номаш? Ха ха ха. Ягон номи нав худи амака мона. Мемонед ама. Ҳай кунед. Муҳаммад Саид, аспи ки брат? Ғайрат кунед охе. Акои Рустам худтон гашта якта набурде? Якта буз 400 сомонӣ аз номи Қобил Паҳлавон аз деҳаи Дашти Қозӣ. Болои ҳамин солима аз номи Билол ва Ризо аз деҳаи Дашти Қозӣ 200 сомонӣ қош карда шуд. Якта буз 600 сомонӣ аз номи Қобил Паҳлавон сокини Сокини деҳаи Дашти Қозӣ. Солими дар майдон буда аз номи Қобил паҳлавон аз деҳаи Дашти Қозӣ, ки ин касам 15-20 сол пеш дар майдон бузкашӣ мекарданд, паҳлавон буданд. Якта буз болош ба 600 сомонӣ. Дар майдон чемпиони водии Зарафшон эшон паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунанд. Муваффақият паҳлавон. Буз дар замин. Аз нав боз як бор дига ҳаракат кунед. Бачаҳои болои ҷар эҳтиёт кунед, то санг нишеб накунед, то онҷо пиёда истодаанд. Солими дар майдон буда аз номи Қобил паҳлавон, сокини деҳаи Дашти Қозӣ, якта буз болош ба 600 сомонӣ. 100 сум аз номи Билол, 100 сум аз номи Ризо, 50 сомонӣ аз номи Суннат ва дигар мондагаш аз номи Қобил паҳлавон. Ҷамъ якта буз 600 сомонӣ. Оҷбо! Оҷбо! Аз номи ота Майката 100 сум добавка озирад. Болои ҳамин солим ба аз номи ота истиқоматкунандаи деҳаи Майката ҷамоати деҳоти Амондара 100 сомонӣ қӯш карда шуд. Якта буз 700 сомонӣ. Додари Өткүр паҳлавон. Ин ота бародари Өткүр паҳлавон будем. 100 сомонӣ қӯш кардан болои солими акои Қобилба. Якта буз 700 сомонӣ. Беҳрӯз Қассоб назди мараба, Беҳрӯз Қассоб. Беҳрӯз Қассоб назди мараба аспатон кутед. Пушти мошин айго Беҳрӯз. Пушти мошин аспат. Солими дар майдон буда аз номи Қобил паҳлавон ва бародаронашон якта буз 700 сомонӣ. Паҳлавон якта кара ҷудо кара, якта кара ҷудо кара. Харто. Машҳур паҳлавон дар Урметан. Инҷо биё бача кист? Машҳур паҳлавон аз деҳаи Урметан, ҷамоати деҳоти Урметан, ноҳияи Айнӣ. Паротан. Ин одам набери бобои Танка. Аспи падарам. Аз аспи падарашон. Бобои Анорбой. Бобои Анорбой. Асп бо номи Чорная пантера. Чорная пантера. Якта буз 700 сомонӣ. Ана хел ҳалол. Ҷо оварда партофта бародаро. Ҳалол. Солими рафта истода якта гилем болош ба 200 сомонӣ аз номи акои Абдушукур Исмоилов. Якта гилем 200 сомонӣ. Болои ҳамин ба аз номи машҳур паҳлавон аз деҳаи Урметан 100 сомонӣ қӯш карда шуд. Якта гилем 300 сомонӣ. Болои ҳамин солим ба аз номи Ислом 1000 рубли русӣ қӯш карда шуд. Якта гилем 300 сомонӣ, 1000 рубли русӣ. Шумо ҳозир парохтед? Чӣ парохтед? Кадом асп буд? Номаш чӣ буд? Чори пантера. Муборак шавад брат. Дар майдон буда якта гилем 300 сомонӣ, 1000 рубли русӣ. Якта гилем 200 сомонӣ аз номи акои Абдушукур, 100 сомонӣ аз номи машҳур паҳлавон аз деҳаи Урметан, 1000 рубли русӣ аз номи Ислом, сокини деҳаи Киштодар. Ҷамъ якта гилем 300 сомонӣ, 1000 рубли русӣ. Паҳлавонҳо эҳтиёт кунед, то дарё калон, эҳтиёт кунед, то замини дарё надоред. بالای همین سالم به از نام صاحب اسب سیبریک حاجی خان محمد ساکن دهه قزلجر 100 سامانی کاش کرده شد. یک تا گلیم 450 سامانی 1000 روبل روسی. در میدان جوهر پهلوان، اگر خطا نکنم اسب با نام نیکو هنرنمایی میکنند. مستحکم شوید پهلوان، موفقیت خواهان هستیم. یک تا گلیم 450 سامانی 1000 روبل روسه. جعفر پهلوان از دهه دشت مله با اسب نیکا قطبرام، اسب اکای متیلا با نام نیکا. رستم برسو تکیه سالم رفته ایستاده. یک تا بز 200 سامانی از نام سعید شاه. ورد زمین بپرتا رستم، پایین بپرتا. یک تا بز 200 سامانی از نام سعید شاه پسری اکای صاحب. جوهر مره مبارک شود. این شما کتی انمی اسب سخت در وادی زرافشان مشهور هستتون. کنی چه خیلی بود، من خودم دیدم از دورن دریا براشته برآورده دا. مهنتاتون راحت شود، اسب هم صاحبش هم خودش هم گو نیست. شما به ما قائل همه وقت موفقیت و موفقیت. به فکر شما می تکه تقریبا چند کیلو بود؟ 70 75 برو. تا تکی چند کیلوگه براشتگی هستید؟ 80 80. یک جوان تشکر، موفقیت برادر عزیز. کم نشوید، برکه یابید، زنده باشید. برای کار شما با پناهتون و خدا. محمد سیدا سالمی در میدان بوده از نام سعید شاه پسری اکای صاحب یک تا 200 سامانی بالاش و از نام عبدالواحد از دهه قناق 100 سامانی کش کرده شد. یک تا 300 سامانی از نام سعید شاه پسری اکای صاحب بالاش به 200 سامانی از نام سعید شاه پسری اکای صاحب. ولی سعید شاه هم مخلص بزکشی و مقصدی پهلوان شدن دارد. در درون دوره بزکشی کرده ایستاده سعید شاه. بالای همین سالم به از نام عبدالواحد از دهه قماق جماعت دیهات لایق شهرانی 100 سامانی کش کرده شد. یک تا 300 سامانی. پیاده ها خودتان احتیاط کنید. پیاده ها، پیاده ها خودتان احتیاط کنید و بالای جربران رو تماشا کنید. یک تا 300 سامانی. سالمی در میدان بوده از نام سعید شاه پسری اکای صاحب یک تا 200 سامانی بالاش و از نام عبدالواحد از دهه قناق 100 سامانی کش کرده شد. یک تا 300 سامانی. خواستم سالمی شما به اشتراک مخلص و به اشتراک صاحب از ندار لجامشا لجامشا ندار. یک کره پهلوان میپرتوی، یک کره. یک تا 300 سامانی. یک تا 300 سامانی. یک تا 300 سامانی. ها 5 متر 5 متر 5 متر عزت حرکت رو نشد گشت هایگو اکبر گشت هایگو پالمون یک کر میپرده باید نشد خب کا نگاه کن کا نگاه کن کا در کجا کا بی آها داد میگوید کا چشم تو کشوده بی نتاز و بیکار تکی گیره تو تکی گیر نتاز زده شد رستم تکی بار کن سالم یک تا بود 300 سومانی سالم در پیساده باز همون یک تا بود 300 سومانی از نام سید شاه در اکای صاحب 100 سامانش از نام عبدالواحد از دهه قماق کی مبارک شو پهلوان آورد از تله از 4 متر بیرون اسب اکای بهروز زمانوف از دهه ارمتن از با نام سنایپر قد حرکت کنید مرحبا استاد نظر نزدی مرحبا می آمده که اینجا کلینتاتون انتظار بالای همه سالم با از نام جانی از دهه ریوت ناحیه عینی 100 سامانه کش کرده شد یک تا بود 400 سامانه سالمه که بردید برای یکتش من اگر مخلصتون باشم شما مره کردگی حساب خیلی مهنت کردید از роҳи дур бурдед камакак берун буд мо қабул дорем асосан ман фикр мекунам паҳлавоно барои мухлисон марра мекунанд мо қабул кардем бародари азиз меҳнатотон роҳат шавад барои шумо муваффақият мехоҳем аспатон аспи кӣ буд аспи беҳрӯз абдуллоев номи асп тойота шумо ба фикри худатон тақрибан чӣ қадар бурдед 100-200 метр бурдед а марри шумо қабул муборак шавад бародари азиз муваффақият ой фахор аз деҳаи урметан акои ҷонӣ ронандаи маршрути тоҷикистон россия якта буз 400 сомонӣ сол моҳ рӯзи таваллудтон кай шумо мухлисотон як донанд табрик кунанд ка 1 январи 2006 ин вақт чанд сола мешавад шумо 17 18 несовершеннолетний паҳлавони водии Зарафшон кай шумо кити барнома мекунем дар бораи фаъолиятатон касбу коратон худо хоҳад саломат бошед муваффақият шумо ба мо ифтихор мекунем шумо зинда бошед сур кунед нико ҳамин а никои машҳур бо соҳибаш мутаилло ако хуб ҳастед ако саломататон назми муваффақият шумо ако аспатон вообще чемпион ако бо успед кардам муваффақият номаш чӣ буд шафақ аспи акои саид қассоб аспи тӯйчи қассоб муваффақият ҳай кунед солими дар майдон буда якта буз 200 сомонӣ аз номи саидшоҳ писари акои соҳиб сокини деҳаи киштӯдад 100 сомонӣ аз номи абдувоҳид аз деҳаи қумод 100 сомонӣ аз номи ҷонӣ аз деҳаи ревати ноҳияи айнӣ ҷамъ якта буз 400 сомонӣ исмат ана исмат дар майдон исмат паҳлавон бо аспи бобои ҳасан ҳунарнамоӣ дорад дор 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 паҳлавон камтари дигар амон исмат бо аспи бобои ҳасан аспи чемпион қисми ҳунарнамоӣ карданду дар ними роҳ афтонданд якта буз 400 сомонӣ мана рустам раҳмат ҷӯрадӣ чӣ хел хушро бурдист ана мехел то охир бардорҷон ин бозӣ чӣ хел хушро даст додад якта буз 400 сомонӣ ҷаҳон ҷаҳон не ки буд Иззат буд. Ҳа, ҳа, ҳа. 10 метр дига, 10 метр дига, 10 метр дига. Парто, Ҳамза, парто. Ҳало. Ҳало. Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ якта буз 400 сомона пуром. Аз деҳаи Қизилҷар, аз асли Ҳоҷи Исмоил бо номи Буроқи Қизилҷар. Ҳало. Мана ҳамин ҳало тоза сари даст бир, бе ягон гапу гузор солимита мегирӣ. Ки Рустам? Таки дигара буваз кудо. Вай таки сиё мефиристем. Таки сиё. Солими рафта истода якта буз 200 сомонӣ аз номи Ҳабиби Ҳасан болош ба 5000 рубли русӣ аз номи акои Ҳабиб падари Ҳасан. Ҷамъ якта буз 200 сомонӣ 5000 рубли русӣ аз номи акои Ҳабиб ва писарашон Солими рафта истода аз номи Ҳабиб писари акои Ҳасан якта буз 200 сомонӣ 5000 рубли русӣ. Якта буз 200 сомонӣ 5000 рубли русӣ. Ҳало. Ханда тахоранди чӣ хел ҳаво. Хушмурод паҳлавон аз деҳаи Амондара бо аспи Даврон муаллим сокини деҳаи Амондара якта буз 200 сомонӣ 5000 рубли русия пуром. Асп бо номи Бойка. Мана ана бихел Хушмурод ҳалол берту ягон кас шумо бо ягон кору гап надорад. Омада даст барошта таққа барида ман чӣ хушрӯ. Ман надидам, ман чата инҷа. Муборак шавад ака Хушмурод, муборак шавад. Мана, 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 мана. Экран ба як расид гум нашавад шу. Мана, мана, мана. Солими рафта истода 500 сомонӣ аз номи мухлисони канали Умед Видео ҷияни Абдулло Хаёлов, Фирӯзҷон Хаёлов аз деҳаи Шашқати Нав, мухлиси Афросиёб паҳлавон 500 сомонӣ. Солими рафта истода аз номи сокини деҳаи Шашқати Нав Фирӯзҷон Хаёлов аъзои канали Умед Видео мухлиси Афросиёб паҳлавон 500 сомонӣ ҷияни ҳофизи хушовози Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулло Хаёлов. Саломат бошед, саломат. Болои ҳамин солимба аз номи худи Умед Видео якта буз қоша карда шуд. Болои солими мухлисашон ба якта буз 500 сомонӣ аз номи Умед Видео ва Фирӯзҷон Хаёлов. Ино ҳар дуишон аъзои канали Умед Видео. Исмат ҳаракат кун байни мардумане. Исмат ҳаракат кун. Ҳаракат кун Исмат. Исмат ҳаракат кун. Исмат ака муборак. Ҳало. Ҳало. Биё инҷа Исмат. Исмат паҳлавон якта буз 500 сомона бо аспи бобои Ҳасан Хитаров. Асп бо номи Чемпион. Аспи бобои Ҳасан аз деҳаи Колхозчон ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Дар майдон Исмат паҳлавон бо аспи бобои Ҳасан аз деҳаи Колхозчиён Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ ҳунарнамоӣ мекунанд. Муваффақиятҳо. Рустам, таки ҳамин дафъа баъд аспа дамти ин дафъа, фаҳмидӣ? Бардор то таки. Зур бурду мепартоӣ. Солими рафта истода аз номи раҳматии Ҳусейн паҳлавон якта гол. Мана мухлисони раҳматии Ҳусейн паҳлавон тайёр шудетон, саҳмгузорӣ кунетон. Солими рафта истода аз номи раҳматии Ҳусейн паҳлавон якта гол мешавад, бародарон. Баркун Рустам. Аз ракети Ёрия Ҳоҷи Маҳкамбой. Саломат бошед. Ин пешанги марре ки кардед аспи акои чемпиони Бове Ҳасан. Аз вай як даст пеш бурда наздики хор ғалтондагитон аспи ки буд? Ваям ҳамон асп будан. Як ҷавон ташаккур ки ҳастед шумо. Муваффақиятҳои бепоён барои шумо хоҳон ҳастем бародари азиз. Саломат бошед. Раҳматои калом. Ҳамин бар парто ба асп дамте ғолиб мекунад. Мана болои гови раҳмати Ҳусейн Паҳлавон аз номи Соҳроб, сокини деҳаи Рӯзи Обнок 150 сомонӣ қӯш карда шуд. Ин Соҳроб ронандаи автомошинаи Портер будем. Якта гов аз номи раҳмати Ҳусейн Паҳлавон болош ба аз номи Соҳроб аз деҳаи Рӯзи Обнок 150 сомонӣ қӯш карда шуд. Болои ҳамин солим ба Ҳабиб Паҳлавон сари акои Файзӣ 100 сомонӣ қӯш кард. Якта гов 250 сомонӣ. Пиёдаҳо худатон эҳтиёт кунедон. Солими дар майдон буда аз номи раҳмати Ҳусейн Паҳлавон якта гов болош ба аз номи Соҳроб аз деҳаи Рӯзи Обнок 150 сомонӣ, боз аз номи Ҳабиб Паҳлавон писари акои Файзӣ 100 сомонӣ қӯш карда шуд. Якта гов 250 сомонӣ. Дар майдон Афросиёб Паҳлавон бо аспи бобои Бурҳон, асп бо номи Самарқанд, якта гов 250 сомонӣ. Пиёда худатонро эҳтиёт кунед. Даруни давра ба ҳайго, даруни давра ба, даруни давра ба. Афросиёб камтари дигар, камтари дигар, 4-5 метри дигар Афросиёб. Парто, парто, парто. Ҷудо кар парто Афросиёб. Касе канад давр замонда мебарад. Якта гов 250 сомонӣ аз номи раҳмати Ҳусейн Паҳлавон. Пиёдаҳо ақиб истод, ман як чиза бинам, пиёда ақиб истод, бинем ки ки мебараду ки мепартод. Аслан пиёда ақиб кунедон. Якта гов 250 сомонӣ. Якта гов 250 сомонӣ. Пиёда ақиб истедам, пиёда. Паҳлавон якум мешавад, дигар боз аз дам монда мешавад. Паҳлавон якум мешавад, дигар боз аз дам монда мешавад. Шуд, натоз, натоз, тамом, натоз, натоз, натоз. Рустам Афрайгов, натоз, Афросиёб натоз, шуд, шуд, натозитон, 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 шуд. Гид бо ҳамин солим, бо ҳамин солим, натозитон, натоз. Рустам райгирето такя. Такя бардорду боз ҳамин якта гов 250 сомонӣ. Номи раҳмати Ҳусейн Паҳлавон якта гов болош ба аз номи Соҳроб аз деҳаи Рӯзи Обнок 150 сомонӣ қӯш кард шуд. Боз аз номи Ҳабиб Паҳлавони Киштодакӣ 100 сомонӣ қӯш кард шуд. Якта гов 250 сомонӣ. Давлат хушуна бурда парто, ягон кас даст банатед. Боз болои ҳамин солима аз номи Абдулазизи Ризо аз деҳаи Урметан 100 сомонӣ қӯш карда шуд. Якта гов 350 сомонӣ. Боз болош ба Ҳасан аз деҳаи Киштодак 50 сомонӣ қӯш карданд. Якта гов 400 сомонӣ. Ҳасан ҷияни раҳмати Ҳусейн Паҳлавон. Якта гов 400 сомонӣ. Болош ба аз номи Суннат Паҳлавон ҷияни раҳмати Ҳусейн Паҳлавон 50 сомонӣ дига қӯш карда шуд. Якта гов 450 сомонӣ. Якта гов 450 сомонӣ аз номи раҳмати Ҳусен Паҳлавон. Такаи замин аз номи Ҳусен Паҳлавон якта гов 250 сомонӣ, 450 сомонӣ. Аз номи Ҳабибулло 100 сомонӣ қош, якта гов 550 сомонӣ. Якта гов 550 сомонӣ. 50 сомонӣ аз номи Суннат Пеш. Ҳаққи замин як гов 600 сомонӣ. Аз номи бобои Зидде 100 сомонӣ қош, якта гов 700 сомонӣ. Аз номи набираҳои Ҳусен Паҳлавон 200 сомонӣ қош, якта гов 900 сомонӣ. Якта гов 900 сомонӣ. Ҷаъфар Паҳлавон аз деҳаи Сегина аз ноҳияи Айнӣ аспи Дилшод Ҳомидов махсус номи аст. Асп бо номи Лангар. Якта гов 900 сомонӣ. Аспи Дилшод Ҳомидов ноҳияи Айнӣ. Эй, бор кутаки, эй! Эй! Вақти бозор митуба! Таки мерафтаги аз номи устоди мо, аз номи бобои шоҳи мардон 500 сомонӣ. Аз они Шамси Чӯпоми. Саломат бошед. Инҷа Али зинда ҳоле назар. Аз номи шоҳи мардон паҳлавон. Океани ҷаҳон паҳлавон метохтаги ана ҳамин. 500 сомонӣ. Аспи Шамси Чӯпон. Аз номи бобои Ҳақдод аз деҳаи Урметан 200 сомонӣ қош, замин 700 сомонӣ. Аз номи Шералӣ. Аз номи бобои шоҳи мардон 100 сомонӣ дига добав шуд. Замин 800 сомонӣ. Аз номи бобои Розибои дашти Қозӣ 100 сомон қош, 900 сомонӣ. 900 сомонӣ. 900 сомонӣ. Дам назан он даст. Дам назан он даст. Аз шаҳри Панҷакент бо тахаллуси Мерседес AMG аз шаҳри Душанбе мебахшед. Аспи Ҳоҷиев Довуд паҳлавон Афросиёб. 900 сомонӣ. Асп аз шаҳри бостонии Душанбе. Асп бо тахаллуси Мерседес AMG аспи Ҳоҷиев Довуд паҳлавон Афросиёб. Афросиёб аспа реклама кунед. Аспи чӣ хел гапгиреш соз. Аспи чанд сола бошад? Марра муборак шавад. Дастон дар набинад. Мо ифтихор мекунем ба шумо. Мухлисои бешуморатон ба чӣ гуфтанӣ доред? Бешуморатон ба мухлис ку хам мухлис. Саломат бошед. Ма аз шумо аз як ҷиҳат сахт миннатдор ки моям одам ҳисоб мекунед, дар барномаҳои мо иштирок мекунед, дар саволҳои мо ҷавоб метиҳед. Ҳамин мухлисотона ба воситаи асбоби наворгирии мо хурсанд мекунед. Ногуфта намонад ки мо бо шумо аз яке аз сабабҳое ки ифтихор мекунем, аз водии Зарафшон ҳар куҷое ки бузкашии калон мешавад, Ғайрат карда, дилу гурда карда беравед. Зинда бошед, муваффақият. Ҳазор раҳмат. Саломат бошедон, саломат, муваффақият. Асп бо тахаллуси Мерседес AMG буд. Афросиёб паҳлавон. Аз номи Нурхон якта буз болош ба 200 сомонӣ. Аз номи писари акои соҳиб Нурхон якта буз болош ба 200 сомонӣ. Рустам ҳай гаста. Аз номи акои Маҳмадолим аз деҳаи Зиддӣ 100 сомонӣ қош кард шуд. Якта буз 300 сомонӣ. Рустам бор кун тесака. Дадуни ва ки кишти дадуни даври чикор мекунад? Якта буз 200 сомонӣ аз номи Нурхон болош ба 100 сомонӣ аз номи акои Маҳмадолим аз деҳаи Зиддӣ қош карда шуд. Якта буз 300 сомонӣ. Аз номи Ғулом аз деҳаи Киштӯдак якта телевизор қош карда шуд. Якта буз 300 сомонӣ, якта телевизор. Аз ин даруни давра даромадану аз зури паҳлавон аз ҳай кардану ва ягон фоидааш нест. Ана бихел хуш шуду тамошо кунитон, ҳаловат баритон. Якта буз 300 сомонӣ, якта телевизор. Ана ҷавҳар, ана ҷавҳар. Алло, хандаша хӯрадана. Ҷаъфар паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла якта буз 320 сомонӣ, якта телевизора бо аспи Афзалшоҳ дӯстов кутибаров. Асп Зараби Зарафшон аз деҳаи Қумоқ, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Биё солими диги Ҷаъфар. Ана ихе ҳалол хушрӯ, мана ягон кас ҳақ ҳуқуқи надодан надорад. Биё Рустам қани. Дар соҳили дарёи Зарафшон бо аспи бобои дӯст аз деҳаи Қумоқ Ҷавҳар паҳлавон асп бо номи Зараби Зарафшон ҳунарнамоӣ мекунанд. Муваффақиятҳо мехоҳем. Аспи зӯр, а? Аки Ҷавҳар Зараби Зарафшон чӣ хел юрушаш? Бардо пака. Зӯрви? Саломат бошед. Солими рафта истода. Аз номи акои Ғайбулло якта гилим болош ба 100 сомонӣ. Аз номи набераҳои акои Бойалӣ 2000 рубли русӣ. 100 сомонӣ аз номи Суҳроб писари Ҳаёти Киштӯдакӣ. Ҷамъ якта гилим 200 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Хушрӯ байни давра бурда парто. Якта гилим 200 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Парто ҳамунҷа бача. Ҳамунҷа парто. Саидшо парто. Якта гилим 200 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Зараб? Якта гилим 200 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Болои ҳамин солим ба аз номи Ҳоҷи Қурбонмурод Усмонов раиси оби шаҳри Панҷакент 100 сомонӣ қош карда шуд. Якта гилим 300 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Паҳлавонро эҳтиёт кунед то аспатонро даруни дарё ба ҳай нагӯед, то вай дарё чуқури олам аспатон маим нашавад. Көмерали, номи Элчибек аз Вашан мухлиси машҳур паҳлавон. Болои ҳамин солим ба аз номи Элчибек аз деҳаи Вашан мухлиси машҳур паҳлавони Урметанӣ 100 сомонӣ дигар қош карда шуд. Якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Паҳлавоно худатонро эҳтиёт кунед. Паҳлавоно худатонро эҳтиёт кунед, аспатонро эҳтиёт кунед. Якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Раҳмат мухлисо, ана михел аз пилла берун, аз давра берун тамошо кунед, хушро бозиам хушро шудан мегирад. Сад сомонӣ добавка шудагӣ аз номи Элчибек аз деҳаи Вашан, мухлиси машҳур паҳлавони Урметанӣ. Якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Дар майдон Давлатшоҳ паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад аз деҳаи Новчомо. Солими дар майдон буда якта гилем аз номи акои Ғайбулло болош ба 100 сомонӣ, 100 сомонӣ аз номи Элчибек аз деҳаи Вашан, 2000 рубли русӣ. Набираҳои акои Бой Али ҷамъ якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Ако шинед, ако. Якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Пиёдаҳои поини давра эҳтиёт кунедон, даруни давра ба надаред. Мана бозӣ чӣ хел хушрӯ рафта истодааст. Ин майдон танҳо барои паҳлавон, барои асп. Пиёдаҳо болои ҷар баромада тамошо кунад. Якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Аз номи акои Ғайбулло, аз номи набираҳои акои Бой Али, аз номи Элчибой аз деҳаи Вашан ва аз номи ки буд? Ҷамъ якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Аз номи ҳоҷиам буд. 100 сомониаш аз номи ҳоҷи Қурбонмурод Усмонов. Паҳлавоно якдигарро эҳтиёт кунедон. Якдигарро эҳтиёт кунедон. Якдигарро эҳтиёт кунедон паҳлавоно. Аз номи акои Ғайбулло, аз номи ҳоҷи Қурбонмурод, аз номи набираҳои акои Бой Али, аз номи Элчибой аз деҳаи Вашан якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Мана чашм нарасад, имрӯз дига хел одоботон. На тоз ки гуфтем, наметозӣ. Ана ҳамин хел ва я ёд гирифтан дар кор, ҳамин хел замка ба даромадан дар кор. На тоз ки гуфте тозе, тоз ки гуфте тозе. Ана михел одобро риоя кунедон, қоидаи қонунро риоя кунедон. Солим бекор ки гуфтем, натозитон. Мана ҳамин рӯз хушрӯ шуда истодааст. Якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Аз номи акои Ғайбулло, аз номи ҳоҷи Қурбонмурод, аз номи Элчибой аз деҳаи Вашан, аз номи набираҳои акои Бой Али. Ҷамъ якта гилем 400 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. 100 сомонаш аз номи Соҳроб. Як бор дига ҷиянам гуфта рафта эълон тед. Аз номи гурӯҳи карнайнавозои гурӯҳи Зарафшон. Аз номи гурӯҳи карнайнавозони водии Зарафшон 50 сум қош карда шуд. Якта гилем 450 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Ҳа, ҳа, ҷаҳон 4 метр дига, ҷаҳон 4 метр дига. Анку якка кара партоф ту солим ҷаҳон. Ҳало. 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 Бо аспи Хушбахтзода Эркин ҷонишини раиси шаҳри Панҷакент ки паро. Асп номаш чӣ? Асп бо номи Осиё. Ҷаҳон ака марра муборак. Раҳмат паҳлавоно, қонун ба риоя кунедон. Акои Маҷид, солим бинед. Бардор, солими рафта истода аз номи раҳматии акои Холиқ Бердӣ. Боз болош ба аз номи писари раҳматии акои Холиқ Бердӣ паҳлавон якта гилем 500 рубли русӣ. Асп реклама кунед. Асп чӣ хусусиятҳои нағз дорад? Аҳа, Хушбахтзода. Аҳа. Номи асп чӣ? Осиё. Асп чӣ хусусиятҳои нек дорад? Гапгир. Ва ин солим чӣ хел буд, канда гирифтед ё аз замин гирифтед? Ман аз замингирӣ шумо ба медонед кай қоил шудам. Дар Панҷаке вақте ки дар пеши мошин парофтам, ман то ҳамон вақт боварӣ ҳосил накарда будам ки шумо аз замин мегиред, дастон дар навина дидам қоил шудам. Раҳмати калом, муваффақият. Рафтем, а? Асп бо номи Осиё. Аспи Хушбахтзода Эркин. Аз куҷо асп? Аспи куҷо? Кӯктош. Муборак шавад мара. Ҷамъ якта буз, якта гилем, 200 сомонӣ, 500 рубли русӣ. Аз номи раҳматӣ акои Холиқ Бердӣ ва писарашон Паҳлавон. Болош ба аз номи Шӯра паҳлавон 100 сомонӣ қош карда шуд. Якта буз, якта гилем, 300 сомонӣ, 500 рубли русӣ. Боз болои ҳамин солима паҳлавон 50 сомонӣ дига қоша карданд. Якта буз, якта гилем, 350 сомонӣ, 500 рубли русӣ. Боз болош сокинони деҳаи Миндона 50 сомонӣ қош карданд. Якта буз, якта гилем, 400 сомонӣ, 500 рубли русӣ. Саломат, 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 саломат. Аммо кани аспатон? Ана берӯз қассоб. Кани якта буз, якта гилем, 400 сомонӣ, 500 рубли русӣ. Аз номи раҳматии акои Холиқ Бердӣ, писарашон Паҳлавон ва дигар бародаронашон. Хуш омадед. Ҳа, ко. Аз тамошо мекунед. Халал мерасонанд. Ман тамом кардам, рафтосам. Ин ёрӣ? Болои ҳамин солим ба аз номи раҳматии акои Нарзӣ 200 сомонӣ қош карда шуд. Якта буз, якта гилем, 600 сомонӣ, 500 рубли русӣ. Салому алайкум. Хуш омадетон, хуш омадетон. Болои ҳамин солим ба аз номи раҳматии акои Нарзӣ 200 сомонӣ қош карда шуд. Якта буз, якта гилем, 600 сомонӣ, 500 рубли русӣ. Иноят паҳлавон, аспа ҳай гӯед, иноят паҳлавон. Дар майдон ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Баъд яккадара ҷудо кара мепартоӣ. Шуд, нато. Ҳало. Рӯи коҳба. Рӯи коҳба. Шуд, нато. Якта гилем, якта буз, 600 сомонӣ, 500 рубли русия аспи ки? Аспи Фатҳуллоев Далер. Не, не, туғри ин дафъа. Ту гӯш кун, бирин. Аз Далер Фатҳуллоев. Ҷаҳон паҳлавон, якта буз, якта гилем, 600 сомонӣ, 500 рубли русия, аспи Фатҳуллоев Далер. Ҳаққони паҳлавон дигар Сабтшоди шаҳри Панҷакент майёри милиса Иқтиболов. Номи аспаш чи? Зинет. Асп бо номи Зенит, а? Шуд. Э, Али, хушро бурда парто, Али дастӣ накун. Э, Али! Хушро бар парто, куҷо дорӣ дайро мебарӣ? Солими рафта истода аз номи акои Асрор, раиси маҳаллаи деҳаи Киштодаки ҷамоати деҳоти Ёрӣ, 1 миллион пули ӯзбекӣ, 1000 сомонӣ, 1000 сомонӣ бо курси ӯзбекӣ мегиред пула. 1000 сомонӣ, 1 миллиони ӯзбекӣ аз номи раиси маҳаллаи деҳаи Киштодак акои Асрор. Болои 1 миллион ӯзбек пулӣ акои Асрорба аз номи Иноят Паҳлавон аз деҳаи Ғалза 100 сомонӣ кош карда шуд. 1 миллион пули ӯзбекӣ аз номи акои Асрор, 100 сомонӣ аз номи Иноят Паҳлавони Ғалзагӣ. Болои ҳамин солимба аз номи акои Тӯйчӣ аз деҳаи Дашти Қозӣ 100 сомонӣ кош карда шуд. Мебахшитон, 200 сомонӣ кош карда шуд. 1 миллион пули ӯзбекӣ аз номи акои Асрор, 100 сомонӣ аз номи Иноят Паҳлавони Ғалзагӣ, 200 сомонӣ аз номи акои Тӯйчӣ аз деҳаи Дашти Қозӣ. Ҷамъ 1 миллион ӯзбек пулӣ, 300 сомонӣ. Бародар, ҳамон як дақиқа гап задем, ҳамон сар пеш мекунад, як дақиқа гап.